Домоду арӯс ба ҳамдигар пир шавед, дар олами ишқи худ ҷаҳонгир шавед. Ҳамсинфои домод, ман дарди дили шуморо медонам. Худо шумо ҳам тӯй кунин, тамошо кунин. Касе касеро дӯст медорад, Худоҷон ба дӯст дошташ бираса. Касе ки ҳами асақолоро айра мезана, бахилӣ мекуна, илоҳим дар повороти ҳами кангир тангин бизанаш. Ҳама каса хуш омадед. Анаки ним метр майдона кишод мекунем, қафо мекунем. Инҷа ҳунармандон зиёд ҳастанд, ба хотири эҳтироми бародарои дӯстдоштаи мо омаданд. Ман бори дигар ҳама меҳмонро хуш омадед мегӯям. Худои таоло дар хона ҳамаи мо шумо тӯи тамошо хурсандӣ бошад. Бачаҳои зангир, овозотона шунидестам. Ҳоли хела калушода қирм мемонин. Ҳоли хела пеши отоотона бодринг реза мекунин. Ҳоли баъд ба охир зангир мешава. Ака, қанд табза ака неге, рақсои зур мерафтаӣ. Чӣ ном дорӣ ака? Қурбон, ака Қурбон, зебиянан майдон, ҳазор раҳмати калон, хадамота калон калон мон. Чӣ хато буд, ака Қурбонҷон? Як қарсак зане барои ака Қурбон. Ҳамаи меҳмонои азиз хуш омаданд. Нурия Тоҷисар, домод, тӯй муборак бошад. Шаҳбозҷон, кам кам биханд, хитай версиёно бигӣ, вақта хиш бигӣ, зан гирифтесӣ, якум бора зан гирифтесӣ. Домода пеши арӯс медуранд, изо кашай, як оли беадам гап занам, э дига мегӯй дар никоҳш бошум. Ай пеш моус намерава, дам назан, ёли мемачак мекунам. Ӯ рӯз як тӯй дарафтем, як мардаки олу хатфоли ҳами гардам, мачакиса гардам, мачакиса. Э гуфтим, э оддӣ хим кади уси беохи. И фучидан те маракати зан митари мачакам намекард. Ай дӯстдория мега, кафа бе, гита. Ана баъд домода пеши арӯс медуранд, арӯса дидагӣ набудай. Ҳол бе нақл кунем, бо ҳамтарӣ накунитам. Домод ба телефон шиносагӣ де медура, арӯс мондагӣ дугонаша палақ буса мекуна. Очаш мега, э арӯса ди яй ӯ дугонашай. Мега, оча гӯш ку, арӯс айхимай дугонаш мемоне, пага мерава. Барами эҳтиёт кунед, гил ба чӣ дида ба чӣ барги гил хазон нашава, ёр бигӣ, дида бигӣ, гашта бигӣ, дар пишти оғло сивида некада бигӣ, кам кам бусида бигӣ. Иша бачакора хов намебара, и раққосаи хушрӯи моро дидан. Ди раққосаи хушрӯя дидан, иша бачаҳоро хов намебара. Касе хари ҳуйдав дошта боша, бибанда.